салом бинандагони хабартиҷӣ. Русия имконатҳои дақиқи иҷозатии ширкатҳои бузурги сохтмониро барои овардани муҳоҷирон аз кишварҳои ЭДМ фаъолона таҳия мекунад. Дар Русия масъалаи имтиёзҳои иловагӣ барои корфармоён, ки муҳоҷиронро киро мекунанд, ҳалли худро меёбад, гуфт муовини вазири сохтмон ва манзилию коммуналӣ Никита Сашин дар форуми таҳиягарон ва меъморон Фордес. Ширкатҳои бузурги сохтмонӣ мумкин аст барои овардани муҳоҷирон аз кишварҳои ЭДМ тибқи рӯйхатҳо иҷозат гардиданд. Сташин қайд кард, ки пеш аз ҳама ин тағйиротро ба имкони таъмини вуруди муҳоҷирон аз Тоҷикистон ва Ӯзбекистон ба Русия дахл хоҳад дошт. ин ҳатто дар вазъияти душвории эпидемиологӣ вуруди мӯътадили муҳоҷирони меҳнатиро ба вуҷуд меорад. дар баробари имкониятҳои иловагӣ, корфармоён барои тамоми занҷирии амнияти саломатии муҳоҷирон масъуланд, аз лаҳза қабули қарори вуруд то лаҳзаи бозгашти онҳо ба хона. аз ҷумла корфармоён оид ба санҷиши муҳоҷирон барои коронавирус масъуланд, ки яке аз тариқи гузаштаҳои калонтарин бузурги стройкаҳо мебошад, ки муҳоҷиронро ба корхонаҳои худ аз худи Россия истода онҳо таклиф мекунанд, ки муҳоҷирон метавонанд бо ин таклиф ба самолёт парранд биёянд. яке бисёр нестанд, тариқи 1000 нафар ё 2000 нафар мумкин биёяд аз Тоҷикистон. дӯстони азиз, ягон фикр дошта бошед. чӣ савол доред, ҳатман нависед дар комментария, мо ҷавоб хоҳем дод.